салом ва дуруди бепоён ба ҳамаи шумо дӯстони азиз, ба кулли подписчикои гироми қадр. ҳоло бошад як марсия пешкаши шумо мегардонам барои як додарчае ки дар айёми кӯдакӣ дунёи фониро падруд гуфт, аммо орзуҳояш ноком монд. дар боғи ҳаёт ҷавон рафтӣ, дар боғи ҳаёт ҷавон рафтӣ, нашкуфта гули хазон рафтӣ. дар қалби падар макон доштӣ, худ ҷониби ломакон рафтӣ. зебуфари ин ҷаҳон будӣ, ҳайфо ки аз ин ҷаҳон рафтӣ. як умра падар ба ғам гузоштӣ, дардо ки азизи ҷон рафтӣ. шербача будӣ барои додо, чун шери нари ژیان рафтӣ. аз боғи ҳаёт гули начидӣ, наврӯстаи ин замон рафтӣ. ғофил бимонд падар зи маргат, ғофил бимонд падар зи маргат. бе ҳеҷ сухану баён рафтӣ.